шумораи умумӣ ва таъсисёбии корхона ва коргоҳҳои нави саноатӣ дар соли 2021 тибқи маълумотҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо дар соли сипаришуда дар кишвар 162 корхона бо 2139 ҷойи корӣ ва 147 коргоҳ бо 2991 ҷойи корӣ, дар маҷмӯъ 309 корхонаву коргоҳ бо 5130 ҷойи корӣ сохта ба истифода дода шудааст. аз ҷумла дар соҳаи саноати сабук 91 корхонаву коргоҳ бо 1206 ҷойи корӣ, саноати хӯрокворӣ 82 корхонаву коргоҳ бо 873 ҷойи корӣ, соҳаи масъулияи сохмон 76 корхонаву коргоҳ бо 815 ҷойи корӣ, мошинсозӣ 42 корхонаву коргоҳ бо 417 ҷойи корӣ, соҳаи маъдан 4 корхона бо 1561 ҷойи корӣ, саноати ангишт 4 корхона бо 150 ҷойи корӣ ва дигар соҳаҳо 11 корхонаву коргоҳ бо 108 ҷойи корӣ таъсис ёфтанд, ки нисбат ба соли 2020 41 корхонаву коргоҳ ва шумораи ҷойҳои корӣ бошад 1412 нафар зиёд гардидааст. 10% корхонаҳои бузурги саноатӣ 90% тамоми саноати ҷумҳуриро таъмин менамоянд. дар ин ҷода мо кӯшиш карда истодем, ки барои расидан ба он нишондодҳое ки супориши сарбари давлат аст, пеш аз ҳама мо кӯшиш кунем, ки худи корхонаҳои бузурги саноатӣ созмон дода шаванд. мо ҳозир медонем, ки дар соҳаи истихроҷи маъдан тақрибан 5 корхона дар нақшаи мо ҳаст, ки мо бояд созмон диҳем бо иштироки ҳам маблағгузори дохилии давлатӣ ва инчунин байналхалқӣ. инчунин мо барнома дорем, ки дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ тақрибан 30 та паркҳои технологӣ кунем. тавре вазири саноат ва технологияҳои нави ҷумҳурии Тоҷикистон маълумот дод, ба ҳолати 1 январи соли 2022 ба миқдори 2386 корхонаи саноатӣ ба қайд гирифта шудааст. мавриди қайд аст, ки дар ин давра шумораи корхонаҳои фаъолият накарда 412 корхонаро ташкил дод. шумораи корхонаҳои аз фаъолият бозмонда 91 корхонаро дар бар мегирад, ки нисбати соли 2020 20 корхона кам гардидааст. сабабҳои асосии фаъолият накардани корхонаҳо пеш аз ҳама дар марҳилаи барҳамхӯрӣ қарор доштанд, муфлисшавӣ ва мушкилоти молиявӣ, мавҷудияти қарзҳо аз ҳисоби андозҳо ва баҳси амволӣ бо бонкҳо, фарсудашавии таҷҳизот, надоштани иҷозатнома, инчунин аз ҷумҳурӣ рафтани роҳбари корхона бинобар шаҳрванди хориҷӣ буданд, надоштани бино, қитъаи замин ва дар дигар самт фаъолият доштани онҳо мебошад. иброҳими Неъмат, Баҳриддини Бобокалон, Ҷаҳоннамо, Хабар.